Салом алейкум, хуш омадед ба канали Touch Crypto. Надеюсь ҳама каса созен тенҷен. Барномаи ирӯзаи мо дар бораи CoinList мешава. Дар биржаи CoinList як монетаи нав омадагиай, Token Sell рафтестай. Ози ман мехоҳам дар ин Token Sell участвовать кунам. Анализ мекунем, стоитай участвовать кардан, не стоитай, чанқа прибыль примерно метавона дода ва нафароне ки вообще нав канали мара нигоҳ дорен, видеои пештараро дидаги нестен ва намедонен CoinList чиай. CoinList як биржа, як ҷое ки монетаҳо, тангоҳо, оли бозор да набромада бигем якум CoinList меоянд, да CoinList Token Sell мекунанд. Token Sell и ранги распродажа бигем чӣ фаҳмонутана, допустим як чизе ки мери ай завод мегири оли да бозор нестай, ё ки аптови магазинҳо бигем якум меоянд, ягон чӣ мерен айҷа мегирен ба нархи арзон, баъда дирини бозор қимат мефурӯшен. CoinList ҳамахали ҷой бародаро ва имрӯза видеода ма ҳаракат мекунам дар бораи монета информатсия чанқае ки ҷамъ кардам, барои ки монетаи навай ва чӣ вообще можно ожидать аз ҳамин монета. Дар видеои имрӯза мо суҳбат мекунем ва дар охири видео як бозии дига мегузаронем. Чӣ хеле ки видеои пештара монда як бозӣ гузарондем, фикр мекунам бозӣ бениҳоят хуб буд. дар таи ин видеоро метавонед комментариётонро нависен, оё ҳамин бозӣ шумода маъқул шуд, маъқул нашуд, давом тием, давом натием. Короче, охири видеода бо информация бисёртарай. Давайте сар мекунем насчёт ҳамин монетае ки дар CoinList омадагиай, бародарон. Так, как обычно, как всегда, экрана майда мекунем и сар мекунем. Медроем биржаи CoinList. Дар главни страницаем вибират мекунем Token Sales. Token Sales вибират мекунем. Иҷода мебураем монетое ки поёнда Past Sales, яъне монетое ки пештара уже савдо шудагиянд, sold out. А монетае ки дар ин момент активняй, ин монетаи NUM ном дора. Так, видеоша тамошо кунем, коротко фаҳмондагия чӣ хел кор мекуна. И экономикаша бигем якум раунд, деюм раунд, ҳамаи чизоро камтарак баъдан меоем. Ман якум мехоҳам камтар дар бораи проект суҳбат кунам, вообще чӣ кор мекуна ҳамин проекти NUM. Так, меоем ай инвестро, естественно, якум ҳама вақт любой проекта ай инвестор сар кардан дар корай. Дар ҳамин проект ки пул вложит кардагиай, чӣ намуд инвесторо. Нигоҳ мекунем ки Binance ҳастай дар ҷа. Binance бисёриётон уже медонен, биржаи яке ай биржаи калонтаринай дар криптовалюта. Binance инвестора и уже як плюси жирниай. Андерсон Хорвиц ирам я бениҳоят ай номери як инвесторои криптовалютаай. Яъне вақте ки хали одамо дар проект инвеститсия мекунанд, донем ки ин проект значит ягон будущи калон дора. Polychain Capital бениҳоят инвесторои калонанд ва нигоҳ кунем ки ҳамаи ҳамин инвесторои бақувватай. Мерем дирини сайти NUM. Инвесторора уже фаҳмидем, ҳама инвесторои бақувват чоткиай. Ва насчёт инвесторо метавонем ки даже ай Twitter бифаҳмем, ҳама вақт Twitterшона дороен, хабар гирен ки подписатсия кардагиай, ки накардагиай ва маълум мешава бисёри инвесторошон. Так, давайте насчёт технологияи NUM чӣ кор мекуна. Технологияи NUM бениҳоят технологияи зур ва бениҳоят як чизе ки дар ин момент дар криптовалюта дар корай бигем. И агар осонтар карда фаҳмонем, VPN-и нав дар криптовалюта мешава бигем. Чӣ хеле ки дар телефонҳои мо VPN ай, нигоҳ кунед VPN-и обычни чӣ хел кор мекуна.
интернет трафик яъне даниёи мо ягон кас да ягон сабшени рой мекунем, ягон чириз карта ягон покупка мекунем, миёя инами база, ай ҳами база мерава дальше ҷои назначенияи мо ба ҳастаи Tor DVPN. Допустим, нигоҳ кунем ки уже и сета база қати мегзара камтар, ай VPN-и простоя бигем ба қувватара. Тепер VPN-и нум, типа VPN бигем, но и функцияш зиёдтарай, калонтарай, ба қувватарай. Нигоҳ кунем ки информацияра чириз чанд блок рой мекуна, чтобы место назначения мо вақти миёя бигем ҳами информация шумо максимально анонимни мерава, чтобы ягон кас натона фаҳмида ки ҳами оператсияра мисол ты кадести. Допустим, да криптовалюта бисёр инвесторои калонай ки кошелёкошон ай миллиард зиёдай бигем, я хел инвестор аст ки мисол 10 миллион дора, я хел инвестор аст ки 30 миллиард дора ва ё мехоҳанд максимально чизшон махфӣ боша, оператсияшон махфӣ боша, секретни боша, чтобы одамо натонанд дида ки вай ози дани момент ҳамуқа биткоин харид ё ки ҳамуқа биткоин фурӯхтак. Допустим, ҳама мехоҳад ки информацияш махфӣ боша ва ҳами проекти нум ҳами чиза барои ҳамаи пользователо мехоҳад ки предоставид кунад ки марҳамат, ина безопасный проекта, истифода баред. Но барои ин проекта истифода бурдан, естественно, мо да чӣ даркорай? Ҳами монетаи нум худаш даркорай, чтобы мо, допустим, сервиси ҳамиёра истифода бурданда, мо бояд монетаи ҳамира дошта бошем. Естественно, агар вақте ки мо монетаи ира мехарем, нархи монета боло шидан мегира, яъне проект само по себе зиёд боло рафтан мегира. Барои ҳамуқа задумкашон задумкаи хубай. Инвесторора дидем. Так, Harry Helpin и создатели ҳами проекти нумай. Инеҷа да Twitter шам ҳастай. Бе подписатсияш мекунем. Короче, инами создатели монеткаи или проекти бигем хубтарай, проекти нумай ва метонен хутон дополнительно да бораш дроен изучат кунен. Короче, нормальный чувакай, нормальный темо мекуна ва мозгиёш шарид мекуна да технологияи блокчейн, безопасность, чтобы чизои шумо махфӣ боша, секрета боша. Так, давайте миёем худи Tokencell да. Tokencell дора дута опция. Опция 1, опция 2. Сар мекунем ай опция 1. Да опция 1 мо да чӣ предлагат кардистан? Мо да предлагат доран 50 цент сари ҳар як монета ва 50 миллион монета метиҳанд. Инҷа да дорем минимальни $100 да харида меша, максимални $500 да. Одамои да ки мисол шанс мешава ки ҳамин монета да участвоват кунанд ва нигоҳ кунем ки иҷа як чизи интереснияй, ҳамаи одамо наметавонанд иҷа да участвоват карда, барое ки 5% монета ай общее количество да якум опция сар метиҳанд. Получается 5%, 50 миллион, 1 миллиард монета ай, 1 миллиард монета общая, а 1 миллиард монета 50 миллионаш да дрни ами Tokencell сар метиҳанд барои савдо. Ва иҷа да бигем якум опцияш да допустим 1 миллион одам медроя ва а 1 миллион одам ҳама шанс надора ки ҳамин монетара хара, барое ки чӣ хеле ки мебинем 50 миллион монета ай фақат. Ва агар мисол ҳама $500 да бидроя, где-то 50,000 одам метавонад да ҳамин ҷо участвоват кунад. 50,000. Яъне агар шумо опция якум да участвоват карден ва очереда дромаден, нигоҳ кардем ки очереди шумо 50,000 одамай, шанс дорем ки ҳамин монета шумо да мераса. Агар дидем ки 50,000 одамен, 60,000, 100,000, метавонен компютера лучи кушен. А одамое ки ай 50,000 сар мешава очередшон, шанс доранд ки ҳамин монетара харанд. Так, да нигоҳ кунен
агар максимально мо ҳамин монетаро $500 дахарем 50 центи 1000 монета мешава. Як дақиқа. Так 1000 монета 1000 монета вақте ки бозор биге меброя, вақте ки бозор мисол чихел ки ман ҳисоб кардам примерно $10 метавона ҳамин монета бихеза вақте ки нав бозор меояд. Но оё мо успед метавонем када ки да $10 фурӯхта? Ирам бениҳоят мисол вопроси қиндай бигем, барое ки чихел ки ман уже бисёр токинсело гузарондагим, чихел ки ман мина протокол да участвовать кардам. Вақте ки ман монетаро харидам, ман очиради ман ғалтид, ман тонистам монетаи минаро харида. Вақте ки бозор биромад, агар ман метонистам резко фурӯхта, $25,000 да метонистам фурӯхта. Ама худам да $500 харидаги будам. Но натонистам из-за того, что да древни биржа камтар задержка шуд, вовремя натонистам монетаро гирифта ва да любой монета камтар проблема метавона шуда. В итоге ма фурӯхтумша $10,000 да. И барои амуқа ира мо наметавонем 100% фаҳмида да кадом нарх мо метавонем фурӯхта. Но ма примерно хали балансировать кардам. $4-5 агар $10 шава, $4-5 да можно успеть кадан фурӯхтан. Может $6 да, может даже $10 да можно фурӯхтан. Ира ака ҳеч ки гуфта наметавона 100%. Но допустим агар $5 ки фурӯши $5,000 меша, яъне $500 монди, $5,000 гирифти 10 маротиба сумут шид зиёд. Давайте ира маҳкам мекунем, миёем давом метем. Так опсияи Д. Барои чи опсияи 1 50 центай, опсияи Д 25 цент. Барои ки вақте ки мо опсияи 1 агар допустим биридем, харидем, монетои моро метиян 31 март да, яъне 31 март мо монеторо метавонем бигирем да дарини бозор фурӯшем. А опсияи Д боша ихали неста. Монетора фақат 3 май да мегирем. Яъне иҷа тестарай, иҷа дерай. Ва 2 сол монетаи шумо маҳкамай. Инҷа да навистагиам ки дар мобайни 2 сол квартални мефурӯши монетара. Получается 3 моҳ пас, допустим монетаи шуморо да 2 сол тақсим мекунанд, ҳар 3 моҳ пас шумо да монета метиҳанд. Ва як хубине ким дора, максимални покупка $1000 дай. $1000. Ма ҳар душда участвовать мекунам. Агар иждам биридим максимални медирам. $500 ижда, $1000 ижда. Ҳар душ в принципе выгоднее. Опсияи душ боли долгосрока. Да, допустим, монеташ арзонай, но 2 сол бигем монетаи шумо маҳкамай. Поэтому нарша арзон кардаган. Яъне 2 сол ту как инвестор мешавӣ, дар дарини монета мешинӣ. А иҷада боли спекулятивния, яъне ту хариди, ждат кади, монета бозор биромад, резко фурӯхтӣ. Ва барои чи ма примерно $10 гуфтум нархи монета метавона шида, барои ки ма текономикаша хондум, чанқа монета мебурояд, чӣ хали мешава, чӣ хали намешава. Барои амқа примерно ма ҳисоб кардам дар дарини бозор 31 март или 1 апрел, ами дарини то февраля бигем, где-то вес монето 50 миллион меша. Ҳами 50 миллиони ки ҳозир мо да фурӯхтаниян, ҳами монето да дарини бозор мешава. Аи монета зиёд намеша. Допустим, агар бигем 500 миллион дарини рыночной капитализация шава, яъне 500 миллион пул бидроя, естественно нархи монета $10 спокойно метавона шида. Так, давайте ма ози и окноро маҳкам кунем, мерем дальше. Так, надеюсь опсияи 1 фаҳмидем, опсияи 2 фаҳмидем чай. Ва иҷода навистагие ки ба кадом пуло метавонен ҳами монетаро харидан. Инҷа Бекерс 36%. Бекерс ки Бекерс и одамое ки
вақте ки проект нав сар шидагӣ буд сохта нашуда бигем аз соли 2019 одамое ки ҳамин проекта дастгирӣ кардагиян ё ки инвестор шидагиян ё ки ягон маркетингшона пеш бурдагиян короче қатъи ҳамин командаи бигем бейкерс ҳисоб мешава 36% да дасти ҳавайёе манета и ая ҷиҳат уқа хуб нестай рости гап барое ки бисёртар монета бигем да дасти ҳамон одамое ки нархи кам қатъи даромадагиян дар ин монета. Мисол ҳозир монетаро мо да якум опсияш 50 центи фурӯхтестиян, но и одамо может быть 6 центи харидагиян, 5 центи харидагиян. Значит вақте ки монета дар дарини бозор медроя ва ё уже 10 маротиба пулшон зиёд шидагия. Тим боша худи команда 20% монета дора ва CoinList 7.5% общий мода мефурӯшанд. Нигоҳ кунед 5% да иҷа якум нужда мефурӯшанд, 2.5% ай общее количество монето да опсияи диш мефурӯшанд. Ва ини графае ки монета в течение чанqa тамоми монета дар дарини бозор мешавад. Мо где-то инеми ҷоожда ба фикри ма ҳисоб кардам примерно мо где-то ҳами ҷоожда агар бошем 50 миллион монета дар дарини бозор мешавад. Так давайте ини командаи чӣ ки гуфтам создателиш ва ҳамаи одамое ки дар ҳамин командаам в общем вроди проекти бақувватай, инвесторош бақувватай, командаш хубай ва фикр мекунам ки стоитай участвовать кардан. Давайте ака ма регистратсияша нишон метам чихе да ҳамин опсия 1 ва опсия 2 метавонед шумо регистратсия кунед ва ин регистратсияра у одамое метавонанд карда ки уже да CoinList регистратсия шидагиян, аккаунт доранд. Медроем опсия 1 допустим. Опсия 1 медроем вибират мекунем давлати ма ки ма дар Шветсия зиндагӣ мекунам, ма давлата Sweden вибират мекунам, ҷа галочкаро конфирм мемонем ва нафароне ки допустим ай Тоҷикистон регистратсия кардагиен, ай Россия регистратсия кардагиен ба ҳамин документҳои тоҷикӣ боша странатона Тоҷикистон мегирен, документҳои российский боша документҳои странатона Россия вибират мекунен. Continue мекунем ва иҷада савол меоянд, 9 савол. И саволо дар тамоми монетаҳо меоянд, квиз ном дора ва ҳамаша бояд правилно ҷавоб диҳед ки чтобы continue шава. Даже агар неправилно нам ҷавоб диҳед, ягон проблема намешава бардора. Допустим, нигоҳ кунед ма резко ҳозир вибират мекунам, но чандташа хато вибират мекунам, чтобы шумо фаҳмед чӣ мешава. Так, users ира вибират мекунем, токен ира вибират мекунем, опсия 1 да лимит ина иай CoinList и continue. Нигоҳ кунед ки мега ки мисол ответи номери 3, номери 8 хато буд. Окей, шумо чӣ кор мекунед? Номери 8 ихе мекунед, допустим, дуюмшда мемоне. Уже диден? Сос шидак. Фақат мега номери 3 монда. Номери 3 меоен, значит, мо неправильно вибират кардем. Чӣ кор кардан дар кора? Дигариша просто вибират кардан дар кора. До сих пор хатой. Окей. Поёнгиша вибират мекунем. И всё. Регистрацияи мо шидак баъди 4 рӯз сар мешава. Баъди 4 рӯз ма метавонам ки дром ним соат пеш ай сар шидани ҳами. Допустим, ма медром CoinList-ум иҷада навистагие ки 30 минут пас сар мешава ё ки 1 соат пас сар мешава. Ма медром комната ожидани меган, да ҳамун комната медрои ждат мекунӣ то вақте ки ҳамин 00 шава. 00 шава баъд автоматически туда ҷо мепартова ва вақте ки ҳами 4 рӯз баъд ма як видео мекунам ва нишон метиҳем ки
чихе ҳами процедура мегзара бародаро ва нафароне ки агар участвовать мекунен допустим агар шумо бириден манетара дама да директ да инстаграм нависен ма шумо да ёрдам метиҳим дальше чихе кадан дар корай ва в будущем ҳами манетара ма агар биридам насиб ма як видео мекунем ки допустим вақте ки манетара бириди дальше чико кадан дар корай ҳамаша снимат съёмка мекунам запис мекунам да канал мепартом барои монетои оянда чтобы шумо худтон уже донем ки чихе регистратсия кадан дар корай вақте ки монетара бириди допустим дальше чи кнопкаро выбират кадан дар корай чтобы монетара бигирем. Надеюсь опция як маълум шид. То же самое опция дидай бародаро медроен просто ами чихел ки ма да опция як кадам да опция д мекунен ва опция дтона мешава регистратсия ва нафароне ки надорен коинлиста таги видеое ки ма мепартом нигоҳ кунем ки инами охирон коинлист ҳаста ссилкаша ҳами ссилка да ҷиқен дуроин регистратсия кунен верификатсия кунен худтона барое ки бениҳоят биржаи зурай ва да ҳами вообще нигоҳ кунем ки да коинлист вақте ки як проект меоя вай проект просто так намеояд бародаро и проекта командаи коинлист яъне биржаи коинлист ченучоқ мекунанд нигоҳ мекунанд инвесторош кияй команда кияй вообще ҳами проект задумкаш чихалияй ҳами проект будущи дора ҳами проект да криптовалюта даркорай даркор нестай ҳамаша ченучоқ мекунанд бада иҷа раҳ метиҳанд допустим да криптовалюта зиёда ай 13-14 ҳазор проект ай но да иҷа раҳ дода намешаванд барои ҳамн вақте ки да коинлист ягон монета меояд ягон проект меояд и проекти значит стоише просто так да иҷа намеояд ва ҳамаи проектҳоро да иҷа раҳ наметиҳанд бародаро барои ҳамн ма лично худам участвовать мекунам нафароне ки биржа дорен участвовать кунем нафароне ки надорен будроен да коинлист регистратсия кунем ва вероятности калона ки да иҷа ҳичи не ками кам 5-6 маротиба пули мондагитона зиёд мекунем ва давайте теперь насчет бозӣ гап мезанем то что видеои охир да бозӣ кардем як дақиқа нигоҳ кунен 115 нафар бигем ҳаминҷа да участвовать кард ва фикр мекунам ки интересни шидак ма да лично худам да интересни шид угадат кардан да кадом биржа ҳами як бародар бридак так номаш Мансур Ҷайлобов ма уже да инстаграм қатиш навистим перепискорам да инстаграм партофтам и бародар да як биржа мекушам и ранги бонусай уже чисто ма худам лично биржаш мекушам монета хариду фурӯша нишонаш метам ва $100 ки бирид да биржаш мепартом короче хариду фурӯш қатъи биржа кушоданда ранги бонус айн бародарда бо ёрдам метам так видеои ирӯзаи мода метонен нависен то 13 февраля биткоин чанд сум мешава ва бародаро якум конкурсда бисёриётон ошибка кардем ничего страшного ижда ҳаракат кунем ки ошибка накунем як та нависен допустим BTC 13 февраль $40,000 всё ягон чизи лишни нанависен ё ки BTC 13 февраль 41,500 тамом ягон чизи лишни нанависен барое ки вақте ки шумо 41-42 менависен шумо гӯё уже ду прогноз выбират кардестен барои ҳам старатса кунен ки қоидаҳои бозиро риоя кунен ва яке ай шумо метонен ки сум бибирен ва да и бозӣ $200 ма мемонам нафароне ки правилно выбират мекунанд $200 мебиранд ва шарти бозӣ бениҳоят осон ай бародаро подписаться мекунен да канал и таги ҳами видеода комментария мемонен ки биткоин чанд сум мешава ва бародаро як хоҳиши дига мекунам
фақат комментария дар бораи ҳамин бозӣ намонед. Шумо метавонед ки допустим комментариятона монден дар таи ҳамин видео то што биткоин ҳамуқа меша ва як комментария нав да допустим дар бораи ҳамин токен сел ягон савол дорен ё ки вообще дар ягон проектҳои дигар чӣ савол дорен, шумо метавонед саволҳои худтона дар як комментария нав карда нависен. барое ки ман аҳамият додам 95% одамо дуромадан фақат ҳамин нархи биткоина нависанд, лиш би пула бибурем бизанем биравем. Не идея худаш чия? Ман идеяра ҳамихе фикр кардам ки чтобы шумо да интересни шава дуроен як нархи биткоин нафаҳмед вообще биткоин чия, ирӯз чанд сум, пага чанд сум шид, пагаи дига чанд сум мешава, чтобы ҳамин ҳаракат кунен ки дар дарини криптовалюта камтар шарид кунен, чтобы камтар понимание боша. барои ҳамуқа бародаро чикале ки гуфтум, дуроен прогнози худтона нависен то 13 февраля биткоин чанд сум мешавад, 2, 3, 4, 5 прогноз нанависен ва даже нанависен ки мобайни ҳамхали нарх ё ки биткоин зиёда ай 39,000. Не, биткоин то 13 февраля 41,500 допустим, ё ки 41, ё ки 40, и всё, коротко и ясно. Ва насчёт токен сел или ягон саволои дига боша, шумо метавонед нависта, просто як комментарий нав карда нависен. Надеюсь, видеои ирӯза полезни буд бародаро, ягон чизи нав омӯхтен ва ма дар ҳар як видеом ҳаракат мекунам ки чтобы шумо бародарое ки нав сар кардестен, ҳар як видеои мада як чизи нав биомӯзен бародаро. И ҳамаш барои фоидаи шумо ман кардестам. Мисол вақте ки ман як видео запис мекунам, ман якумш вақти хима тратид мекунам, дуюмш вақте ки видео 20 минут мебурая ё 30 минут мебурая, естественно ман дар 30 минут и кора кардагӣ нестам. 1000 бор снимат кардагим, переснимат кардагим, монтаж туда-сюда. Короче, вақт ман конкретно тратид мекунам дар видеоам. барои ҳамуқа надеюсь ҳамин вақте ки ман барои шумо тратид кардестам зря нестай, просто так нестай ва хотя бы агар 100 нафари шумо як ҳамин чизи нав ёд гирен ва пешравӣ кунен дар криптовалюта, значит ҳамин вақтое ки ман тратид кардестам бефоида нестай бародаро. ҳаматонда ташаккури зиёд ва ташаккур барои одамое ки дастгирӣ кардестен канала ва одамое ки дар ҳамин конкурси бозӣ бигем меша, конкурсам нестаи, дар ҳамин бозии видеое ки ман партофтам дар бораи 5 монета иштирок кардем, шумодам ташаккури зиёд ва одамое ки вообщем дастгирӣ кардестен, ҳаматонда ад души раҳмат ва надеюсь ки дар ҳамин криптовалюта шумо пешравӣ мекунен, суми нағз кор мекунен бародаро. як бори дигар ҳаматонда раҳмати калон. То видеои ояндаро бародаро, ҳаматон сиҳату саломат бошед. Салому алайкум.